салом бинандаҳои азиз, умедворам хубед ва чун ҳамеша дар ин вақт барномаи навиди бомдодиро тамошо доред. Сарвинози роҳло ҳастам ва шуморо то чанд лаҳзаи дигар бо хабару гузоришҳои Тоҷикистону ҷаҳон ошно мекунам. Имрӯз 29 апрел аст ва соат дар душанбе 11. Нахуст сархати муҳимтарин хабарҳои рӯз. Тоҷикистон муноқишаро дар марз бо Қирғизистон шарҳ дод. 13 шаҳрванди Тоҷикистон бо гумони пайравӣ аз гурӯҳи давлати исломӣ дар зиндонҳои Афғонистон. Ҳушдори сафорат ба муҳоҷирини тоҷик дар Русия. мақомоти амнияти Афғонистон гуфтанд ки 13 шаҳрванди Тоҷикистон бо гумони узвият дар гурӯҳи тундравии давлати исломӣ дар боздоштгоҳҳои ин кишвар нигоҳ дошта мешаванд. ҷониби Тоҷикистон ҳанӯз дар ин бора шарҳе надодааст. шохаи хуросони гурӯҳи ДОИШ ҳудуди 5 соли пеш дар Афғонистон пайдо шуда буд. Ба иттилои мансабдорони Афғонистон, шумори ҷангҷӯёни хориҷии гурӯҳи ДОИШ ки дар зиндонҳои ин кишвар ба сар мебаранд ба 408 нафар мерасад. Аҳмад Зиё Сироҷ, раиси раёсати амнияти миллии Афғонистон, рӯзи 27 апрел дар як нишасти хабарӣ дар Кобул гуфт, аъзои боздоштшудаи ДОИШ шаҳрвандони 14 кишвар мебошанд ва 173 нафари онҳо занону кӯдакон ҳастанд. Бар асоси иттилоияи расмӣ, наздики 2000 шаҳрванди Тоҷикистон аз соли 2014 ба гурӯҳи тундрави давлати исломӣ пайвастанд. Мақомот мегӯянд даҳон нафари онҳо дар ҷангҳои Ироқу Сурия ва Афғонистон кушта шуда, сарнавишти қисми аз онҳо маълум нест. Чанд нафари дигар бо ибрози пушаймонӣ ба кишвар баргашта аз афви эълон кардаи ҳукумат баҳравар шуданд. мақомоти Тоҷикистону Қирғизистон муноқишаи сокинони хоҷаи Ало ва Куктошро дар наздикии Дарғод ё маркази тақсими оби Галавной дар марз шарҳ доданд. Дар ин ҳодиса ки рӯзи 28 апрел рӯй дод, аз ду тараф чандин кас захмӣ шуда, баъзе аз онҳо дар шифохона ҳастанд. бино ба изҳороти хушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон ки шаби 28 апрел нашр шуд, дар ин ҳодиса шаҳрвандони Қирғизистон ба ҷониби шаҳрвандони Тоҷикистон ба сангпартоӣ пардохтанд ва дар натиҷа 7 сокини Тоҷикистон ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардоштанд. ҷониби Қирғизистон гузориш дод ки 4 нафар аз қисми сар захмӣ шуда ба беморхонаҳо интиқол ёфтанд. нерӯҳои марзбонии Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон сабаби муноқишаро дақиқ нагуфтааст. хадамоти сарҳадбонии Қирғизистон дар изҳороте онро насби дурбинҳои назоратӣ дар симчӯбҳои барқ аз ҷониби Тоҷикистон дар наздикии маркази тақсими об номид. Тоҷикистон бо насби ин дурбин мехоҳад ҷараёни тақсими баробари об назорат шавад. Ба иттилои сокинони хоҷаи Ало, қаблан дар ин ҷо мақомоти Қирғизистон низ чунин дурбин часпонда буданд, вале сарҳадбонони кишвари ҳамсоя ба насби дурбин аз ҷониби Тоҷикистон мухолифат карданд. ин нахустин муноқишаи сокинони атрофи маркази тақсими об набуда, дар моҳи январи соли 2014 байни Тоҷикистону Қирғизистон даргирӣ сурат гирифт ва дар он ҳодиса аз ду тараф 9 кас маҷрӯҳ шуданд. зимнан дирӯз 28 апрел дар пайи танишҳои марзӣ ва одамрабоиву мушкили додугирифти об байни Қирғизистону Тоҷикистон раҳбарони ду вилояти ҳаммарз сари мизи гуфтушунид нишастанд. гуфта шуд ки ин мулоқот пас аз он сурат гирифт ки ба сокинони ворух аз рабода шудан ва шиканҷаи ду сокини ноболиғ аз сӯи марзбонони қирғиз шикоят карданд. Ба нақли сокинон ҳодиса рӯзи 25 апрел ва замоне рух додааст ки 4 хонандаи мактаби рақами 23 ҷамоати ворух барои чаронидани чорво ба мавзеи хоҷаи ғорбоғ як қитъаи баҳсӣ рафтанд. сокинони ворух тахмин мезананд ки рабудан ва зарболати хурдсолон як нав посухе ба хабари гум шудани ду навраси қирғизистонӣ дар қитъаи дигари марзи ноҳияи лайраки Қирғизистон ва бобоҷону ғафурифи Тоҷикистон буд. ҳамкори мо Фарзон Муҳаммадӣ ин мавзӯъро пайгирӣ кардааст ва ҳоло аз он мепурсам ки мулоқоти Раҷаббой Аҳмадзода ва Омурбек Суваналиев бо чӣ натиҷа анҷом ёфтааст. бале сарвинос, рӯзи 28 апрел дар минтақаи бетараф, яъне нейтралии сарҳади Тоҷикистон ва Қирғизистон мулоқоти Раҷаббой Аҳмадзода, раиси вилояти Суғ ва Омурбек Суваналиев, раиси вилояти Боткан баргузор гардид. дар ин мулоқот ки ҳамзамон раҳбарони сохторҳои амниятиву раисони ноҳияҳо ширкат карданд, муаммоҳои дар марз ба вуҷуд омадаи 3 моҳи ахирро баррасӣ карданд. Музаффар Юнусов, сухангӯи раиси вилоят, низ дар ин гуфтушуниди дусоата ширкат кард ва пас аз он ба радиои Озодӣ гуфт, Раҷаббой Аҳмадзода аз амалкарди ғайриқонунии намояндагони хадамоти марзбонии Қирғизистон нисбат ба ду ноболиғи маҳаллаи кулики ҷамоати воруғ изҳори нигаронӣ амиқ кард ва талаби баҳои ҳуқуқиро намуд.
ба гуфтаи ин ҳамсӯҳбати ман, намояндагони мақомоти бодкан низ аз рабуда шудани ду сокини дигари ҳамин вилоят ёдоварӣ карданд. аз ҷумла гуфта мешавад ки барои ба ҳолати аввала бозгардонии робитаҳои минтақаҳои назди сарҳадӣ ҳарду тараф омодагии худро изҳор карданд ва интизор меравад ки раво ва додугирифти молу коло чун солҳои пеш ба роҳ монда шавад. фарзон, оё раҳбарони ду вилояти ҳаммарз дар бораи додугирифти об ҳам суҳбат карданд, чунки дар ин авохир баҳси дуввум бар сари об дар нуқтаҳои баҳсбарангези марзӣ бо Қирғизистон аст? дуруст сарбинос, дар ин дидор масъалаи обёрии заминҳо ҳам ба баҳс кашида шудааст ки ахиран чанд таниши марзӣ бар сари об дар деҳаи хоҷаи аълои Исфара ва Очиқалачаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров сар зад. чанде қабл Қамчибек Тошиев, раҳбари Кумитаи давлати амнияти миллии Қирғизистон, изҳорот дод ки дар саргаҳи дарёчаи Хочабоқирғон 3 обанбор месозад. Тоҷикистон мегӯяд ки бунёди обанборҳо бояд бо Тоҷикистон мувофиқа шавад. аз оби ин дарё бархе аз заминҳои кишоварзии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ва оби нӯшокии шаҳрҳои Хуҷанду Бӯстони вилояти Суғд таъмин мешавад. Музаффар Юнусов афзуд, Омурбек Суваналиев, раиси вилояти Бодкан, дар суҳбат бо Раҷабой Аҳмадзода изҳор дошт ки сокинони ҳаммарзи Тоҷикистон мисли пештара ба об дастрасӣ хоҳанд дошт ва ягон монеа нахоҳад буд. ба иттилои мо, натиҷаи амалии ин мулоқотро ҷонибҳо баъди 15 рӯз дар як нишасти дигарӣ баррасӣ хоҳанд кард, вале то он замон қарор аст гуфтушунидҳо дар сатҳи раисони ноҳияҳои марзӣ доир шавад. ташаккур аз Фарзон Муҳаммадӣ, ҳамкори мо аз Хуҷанд. ёдовар мешавем ки дар минтақаи назди марзии Тоҷикистону Қирғизистон ҳарчанд вақт нофаҳмӣ ва муноқишаҳо сар мезанад. Тоҷикистону Қирғизистон беш аз 900 километр сарҳад дорад, вале бо гузашти солҳо қисми аз онро таъину аломатгузорӣ карда наметавонанд. сафорати Тоҷикистон дар Русия аз шаҳрвандоне ки бо сабабҳои гуногун худро ба қайди иқомат нагирифтанд ва онҳое ки то ин замон ғайриқонунӣ кор мекунанд, инчунин муҳоҷироне ки ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ содир намуданд, даъват кардааст ки ҳатман ба шӯъбаҳои хадамоти федералии муҳоҷирати Русия рафта буду бошашонро қонунӣ кунанд. сафорат дар як хабарномаи худ дар саҳифаи фейсбукияш навиштааст: тибқи арзу шикоятҳои шаҳрвандон ва маълумоти ба даст омада, вақтҳои охир аз ҳолати ба амал омада, яъне афв гардидани ҳуқуқвайронкуниҳои маъмурии муҳоҷирони меҳнатӣ, шахсони манфиатдор, миёнравҳо ва қалобон истифода намуда, аз шаҳрвандон барои гӯё барқарор намудани корти муҳоҷиратӣ ва ба қайдгирӣ маблағҳои зиёд талаб мекунанд. дар ин робита аз шаҳрвандон қатъӣ талаб шудааст ки ба чунин афрод бовар накарда, танҳо аз манбаъҳои расмӣ, яъне аз сафорати Тоҷикистон ва мақомоти дахлдори Русия маълумот гиранд ва мустақилона ба шӯъбаҳои хадамоти федералии муҳоҷирати ин кишвар муроҷиат намоянд. инчунин гуфта мешавад ки ба шаҳрвандоне ки нисбат ба онҳо қарор дар бораи манъи вуруд ба қаламрави Русия содир шудааст ва онҳо ному насаби худро иваз карда омаданд, чунин афв ба онҳо дахл надорад. ҳаҷми умумии маблағи барқи содиротӣ дар 3 моҳаи аввали имсол тақрибан $10 миллион ташкил додааст ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта $3 миллион бештар аст. ҳамчунин дар ин муддат аз Тоҷикистон ба маблағи $52 миллион $600,000 пахта содирот шудааст ки нисбат ба соли 2020 наздик ба $16 миллион зиёдтар аст. дар ин бора оҷонсии омури Тоҷикистон хабар додааст. коршиносон пайваста аз инки 75% пахтаи Тоҷикистон ба шакли хом ба хориҷ содир мешавад, ибрози нигаронӣ мекунанд, зеро ин кишвар либоси тавлидшуда аз пахтаи содиротии худро 3 баробар гаронтар ворид мекунад. бо вуҷуди исрори мақомоти расмии Тоҷикистон дар бораи зарурати коркарди пахта дар дохили кишвар ва коҳиши фурӯши ашёи хом дар 20 соли охир ҳеҷ тағйире ба назар нарасидааст. бонки миллии Тоҷикистон арзиши сомониро дар баробари асъори хориҷӣ барои имрӯз 29 апрел чунин таъин кардааст. хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳонро дар барномаи Навиди бомдодӣ ман Сарвинози Рӯҳулло тақдиматон кардам. матлабҳои аз ин ҳам бештари моро метавонед дар вебсайти Радиои Озодӣ пайгирӣ кунед ва ҳам назару пешниҳодҳои худро ба мо ҳатман нависед. то суҳбати дигар, хайр.